дар дораи вухӯри панҷуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ва ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои муассиси Фонди байналмилалии наҷоти арал дар кишвар таи чанд рӯзи охир чорабиниҳои зиёди сиёсӣ, фарҳангиву фароғатӣ ва ҳамчунин варзишӣ роҳандозӣ карда мешавад. дар боғи фарҳангиву фароғатӣ ба номи Абулқосими Фирдавсии пойтахт субҳи барвақт ҳунармандон, косибон, деҳқонон ва дигар нафарони касбу кори гуногун аз кулли манотиқи меҳан дастранҷи хешро ба маърази тамошои меҳмонони дохиливу хориҷӣ гузоштанд, ки таҷассумгари фарҳанги асили мардуми кӯҳанбунёд ва сарбаланди тоҷик мебошад. мо заҳматкашони вилояти Хатлон тамоми дастовардҳои соҳаи кишоварзӣ, ҳунармандӣ, катбонугии худро мавриди тамошои сокинони Душанбешаҳр ва сайёҳони дохилию хориҷӣ мавриди намоиш қарор додаем ва ман боварии комил дорам, ки бо ин чорабиниҳо боиси он мегардад, ки он анъанаҳо ва ҷашнҳое ки қариб ки аз байн рафта буданд, ин боис мегардад, ки дуюмбора ҳамон анъанаҳо, ҳамон ҷашнҳое ки хоси миллати тоҷик аст, дуюмбора эҳьё гардида ва оянда муаррифгари миллати тоҷик гардад. бояд қайд кард, ки фарҳанг асоси ба вуҷудоии раванди инкишоф, нигоҳдорӣ, устувории истиқлолият ва худшиносию худогоҳии аксарияти халқияту миллатҳои дунё ба ҳисоб меравад. дар аксар кишварҳои ҷавон раванди демократизатсияи фарҳанг ва сайёҳӣ инкишоф меёбад, ки он давра ба давра ба қисми ҷудонашавандаи ҳаёти ҷомеа табдил ёфта истодааст. тоҷикистон ҳамчун кишвари дорои таърих, фарҳанг, урфу одат ва анъанаҳои хоса дар ин миён дар канор будан наметавонад. аз тарафи донишгоҳ ба ин ҷо бо мақсади тамошои як зумра аз намоишномаҳо ба ин ҷо омадам ва бисёр хушнуд ҳастам, ки мардуми мо бисёр мардуми ҳунардӯст ҳастанд. ин ҷо пур аз ҳунарҳои мардумӣ аст ва ман иқдом намудам, ки дар баробари донишҷӯи донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии Тоҷикистон буданам. дар баробари забономӯзиам ман мехоҳам ҳунари волои тоҷикиро аз худ намуда пайравони ана ҳамин бонувони зебо бошам ва ба ояндагон низ муаррифӣ намоям. ҳунарҳои анъанавии мардумӣ ҳамчун ҷузъи таркибии фарҳанги анъанавӣ дар тамаддуни башарият мавқеи хоса касб карданд. ҳунарҳои анъанавии мардумӣ ҷузъи ҷудонопазири фарҳанги асили миллӣ буда, ҳамчун объекти таваҷҷӯҳи сайёҳон маълуму машҳур гардидааст. бисёр аз намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ муаррифгари асоси минтақаҳои гуногуни мамлакат, рамзи миллии инъикоскунандаи фарҳанги хос ва фардият дар эҷоди маҳсули ҳунар мебошанд. бояд эътироф кард, ки дар даврони шӯравӣ дар баробари саноатикунонии соҳаи меҳнат дар роҳи инкишофи ҳунарҳои мардумӣ мушкилоти зиёде ба вуҷуд омад ва ҳатто бархе аз онҳо қариб аз байн рафтанд. бинобар ин вазифаи дигаре муҳиме, ки ҳукумат ва давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон пас аз 10 соли татбиқи муваффақонаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ба иҷрои он иқдом намуд, эҳьё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ буд. хурсандибахш аст, ки имрӯз дар боғи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе ҳунармандони шаҳри Норак бо дастоварду дастовезҳои хуб иштирок доранд ва намоиши ҳунарҳои мардумии худро намоиш дода истоданд. алалхусус намоишҳои маҳсулотҳои нониро ба намоиш гузоштаанд. бо иқдоми навбатии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид. дар дораи татбиқи ин иқдоми неку созандаи сарвари давлат ва пешвои миллат оид ба эҳьё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ танҳо дар соли 2018 дар шаҳру навоҳии гуногуни Тоҷикистон даҳҳо мактаби ҳунармандон ташкил карда шуда, маъракаи эҳьё, омӯзиш ва такмилу татбиқи ҳунарҳои анъанавии мардумӣ тибқи усули анъанавии миллии устоду-шогирд оғоз ёфт. дар оғози соли ҷадид сарвари давлат дар паёми навбатии худ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон боз як иқдоми дигареро аз худ нишон дода, солҳои 2019-2021-ро солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон карданд. дар партави ин иқдоми нек раванди эҳьё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ сурати тоза ба худ гирифт. гуфтан мумкин аст, ки ин иқдоми неки сарвари давлат барои танзими ҳуқуқии ҳунарҳои мардумӣ ҳамчун қисми муҳими анъанаҳои неку созандаи миллӣ мусоидат намуда, барои ҷомеа паёмадҳои неки моддиву маънавӣ ба дунбол доранд. чанд рӯз пеш низ дар дораи таҷлили рӯзи истиқлоли меҳан асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳамин боғи фарҳангиву фароғатӣ аз намоишгоҳи маҳсулоти саноатию кишоварзӣ ва ҳунарҳои мардумии кишвар дидан намуда буданд ва имрӯз бошад дар доираи вохӯрии панҷуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ намоиши бошукӯҳи маҳсулотҳои ватанӣ роҳандозӣ карда шуд.
ҳамин гуна аз ин намоишгоҳ меҳмонони муътабари хориҷӣ ҳамроҳ бо масъулини бахши фарҳангиву кишоварзӣ ва дигар сохторҳои ватанӣ дида намуда ба сифати маҳсулотҳо ва халоқияту эҷодкории ҳунармандони кишвар баҳои арзанда доданд. ҳамчунин дар дораи ҳамин намоиш барои меҳмонони дохиливу хориҷӣ чорабинии фарҳангиву фароғатӣ роҳандозӣ карда шуд.